чӯпонбачае гӯсфандояшро ба саҳро мебарад ва дар вақти чарондани гӯсфандояш садои азонро мешунавад ва аз дур мебинад, ки мардум ба тарафи масҷиде мераванд. чӯпонбача худ ба худ мегӯяд: ман на намоз хонданро медонам ва на сурае медонам, ки ба худо дуо бикунам. ба ҷуз алифбетесе дига чизеро намедонам. чӯпонбача ноилоҷ ба садои баланд алифбетеseро такрор ба такрор хонд. марде аз пеши чӯпонбача мегузарад ва аҳволи чӯпонбача барояш аҷиб менамояд ва мепурсад: чӣ кор мекунӣ эй чӯпонбача? чӯпонбача гуфт: дуо мехонам. мард гуфт: чаро алифбетесе мехонӣ? чӯпонбача гуфт: ҳаминро мехонам, ки худованд маро ҳифз кунад ва дар чарондани гӯсфандоям кӯмак намояд. мард табассум карду гуфт: қалбатро фароҳ нигаҳ дор. мутмаинам, ки худованд дуои туро қабул мекунад. бале дӯстони азиз, муҳим суханҳои дуо нест. муҳим қалби тоза ва эътиқод ба қабули дуо аст. вақти дуо кардан бояд хайрашро талаб кунем аз худованд. ғам махӯр аз дуоҳое ки қабул нагардидааст. рӯзе мерасад, ки барои қабул нагардиданаш шукр мекунӣ.